салом алайкум мардуми тоҷик ва бародарое ки аз шаҳри Ҳисор ҳастен. Ина ҳоли мо тарафи Ҳисор рафтесем, насиб кардагӣ боша тарафи Хирманаки Ҳисор. ҳамунҷа як хонаи як пашка рафтесем, ҳамунҷа заказ кардаги айқа гулу дарахтҳои ороишиву газон ҳавлиша коридан дар корай. ҳозир мерем иншоалло ҳамунҷа расем, бо видео мекунем, бо давомшам нишонтон метем. мақсад ки нигоҳ куненда бародаро, мо алҳамдулилла кора сар кардем дар Тоҷикистон. худу майда майда ҷимидестам бо кадом нафароетон ки хонаҳотон да иними гулҳои ороишӣ дар корай, дарахтҳои ороишӣ дар корай, ҳавлиётона газон карданиен, мақсад газон кориданиен. бо чӣ мақсад ки метонен смела занг занен дар рақамҳои дар рӯи ватсап, дар рӯи экран буда рақамҳои ватсапи хидмай со ба дили пур метонен заказ кунен. ҳозир ман дар давоми ҳамин видео чизоро мемунам, дар давоми ҳамин видео корҳои кардагимона мемунам, объектҳое ки задагием ва объектҳое ки бояд кунем. ҳамин объекти Ҳисор будагирам нишонтон метем. дар иҷарам ваҳдат буда, дар Ҳисорам ваҳдат буда. ана вай оли ҳамин объектҳои задагимонам нишонтон метем, мебинен иншоалло. ҳамин гулҳои ороиширо лӯбои намудаш ҳаст, дарахтҳои ороишӣ, гулҳои ороишӣ, гулҳои хонагӣ лӯбои намудаш ҳаст. дарахтҳои мевадиҳанда, гелос, хурмо, сев, чизе дар кор бошатона меёвем, дорем. хулоса метонен смела занг занен дар ҳамин ватсапҳои рӯи экран будагӣ номрое ки 0000 айко охираш 4 инам рақамҳои дастимай. ин бародарои азиз, ин номрҳои дастимай, аи 400 0095 ин рақамҳои ватсап май. мақсад метонен дар ватсап занг занен муроҷиат кунен, метонен дар номрҳои дастим занг занен муроҷиат кунен. арча дар кор мешатона, чизе дар кор мешатона, мисол фарқ надора, лӯбои намуд дарахти хориҷиву дохиливу ҳамаш ҳаст. занг занен бародаро. ҳозир дар давоми видео мемунум корҳои кардагиро, ини объекти Хирманак будагирам нишонтон метем. мемунум ҳавлира оли дои после мекунем, фаҳмидӣ? Дои после аввал да чихелай, баъд после корҳои мо чихелӣ меша, вашам нишонтон метем. Наи объекти наи мо объекти насиб караги боша. инҷада газон меша, байнишда сета палма меша. иҷа Хирманак ном дора, Хирманаки Ҳисоро. не ки хонатон ҷои зур дабда. я заказ шуд тарафи Хирманаки Ҳисорда омадем. хонаи инимиҷа хонаи як бародари тоҷики хидмон, дарахт дар кор буда шав, газон коридан дар кор буда. ҳамин ҳавлишда инҷа замин пас хуб нест. иҷа бетон мерези, бурчаткара мешаи рӯшо кунем. бурчатка мешаам бо як рават певол мекунӣ, хок ҳама биёрӣ мерезиша, бо як певол дига мекунӣ. меш мерем. салом алайкум мардуми Ҳисор, чӣ ҳол доред? соза хубет? инҷе ина тарафи Ҳисор омадем, гоя чарх задем, гуфтем дуруни Ҳисорро я тамошо кунем. яда заказ шуд ҳамин тарафи Ҳисор да омадем, дидем аморо. ҳозир дар маркази шаҳри Ҳисор қарор дорем. ҳастай дар байни тамошобинои мо аз Ҳисор ягон бародари ғариб гӯя комментария кунен. мо бародаро
ҳамин дарахту ниҳолои ороишие ки ҳастае ку инами лавлавои раҳода коридагиану шинондагианим хеле дарахтҳо бо айноша зур дарахтҳои ороиши ҳами хориҷо варагиё ҳам хеле бизнес карестем ягон тадагар ҳавлиётона газон кориданӣ бошед ё ин ки ҳамин дарахтҳои ороишӣ дар кор бошатона палмаву иним хеле дарахтҳои ороишӣ чанд намудай агар лозим бошатона метавонем занг занем муроҷиат кунед киҷо метавонед ке раиси иҷоли харбизаи сол ина нигоҳ кунед газон ними газона бачаҳои музеисиям 12 пеши 11 корпуси чи истиқлол